салому алайкум ҳамватони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. Мо низ хуб ҳастем. ҳамватони азиз, як эълон. Бародари азизи мо дар шаҳри Екатеринбург, Акои Исроил, сафар ба Тоҷикистон доранд. Касое ки бор равон карданӣ ҳастед дар шаҳри Екатеринбург ба Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд, Зафаробод, Масчоҳ, Айнӣ, тамоми деҳаҳояш, Сангистон, Зосин то Махшеваду то Дижику, тамоми деҳаҳои ноҳияи Айнӣ, ин тараф то тарафи Панҷеката, иншоалло Дардару дашти Қозию, тамоми амун деҳаҳое ки ман медонам, Зеробод, Искодар, Хушекат. ҳамватони азиз, то гуфтем Хуҷанд, Айнӣ, Зафаробод, касое ки моя мебинед, илтимос падилиса кунед то бародаро хабардор шаванд. номерои Акои Исроил дар зери навор мешавад. Занг занед. Дар тамоми точкаҳои шаҳри Екатеринбург, дар кадом районаш ҳастед, рафта бори шумо мегиранд, иншоалло то ба манзил мерасонанд. ҳар ҳафта Акои Исроил ба Тоҷикистон сафар доранд. почти ҳар ҳафта рафта истодаанд. фақат амун 3 рӯзи роҳ чиз мекунем, дар мобайни ҳафта мегирем. почти як моҳ ба 3 бор рафта истодаанд. мошини ин кас мақсад мошини сабукраф газел бошад, чӣ бошад, мошини нав, ҳар рӯз рафта омада истодаанд. аз номи канали мо гап занед, иншоалло скидка мешавад. боқӣ дар амони алло бошед. догии мо, догии ватан модар бошед. ҳамватанои азиз, мана мошини бародарамо дидедан, чӣ хел мошин. Акои Исроил, интизори занги шумо бародари азиз. занг занед, аз номи канали фикри шумо гап занед, иншоалло скидка хоҳам кард. салому алайкум ҳамватанои азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали фикри шумо. ҳамватанои азиз, мана мо бо ҳамроҳи Акои Исроил мошинашон ҳозир бо сёмка мекунам, Peugeot Boxer. бародари азиз, мана бора ҷамъ кардем тамоми районҳои Екатеринбург, тамоми улицаҳош. агар бори шумо тайёр бошад, номерои ман дар зери навор менависам, номерои Акои Исроила. аз шаҳри Хуҷанд сар карда то масҷои Кӯию, тамоми то тарафҳои Панҷекату, иншоалло Дардар, деҳаҳои ноҳияи Айнӣ, аз Дардару Хушекату, Урметану, дашти Қозию, тамоми деҳаҳои Махшеват, аз Махшеват боло сар карда Шаватку, тамоми деҳаҳои ноҳияи Айнӣ, Тумин, Путхин, Зосун, Сангистон, дашти Варз, Айнӣ, Варзи Манор, бародари азиз, Дижик, Ҳайронбет, Зеробод, Искодар, тамоми бародари азиз, амин ноҳияи мошини ноҳияи Айнӣ. ишқариб иншоалло тарафи вилояти Сух ҳама ҷо дастафта мекунанд. боратон иншоалло бо хости Алло соқу саломат хоҳад расид. мана бародари азиз, весияшон ҳай, ҳама чизашон мақсад ҳай. мошина ҳозир бо дар пеш сёмка мекунем. мана бора ҷамъ карда истодаам. мана мо ҳозир як дан занг задем, омада бори ман низ борама ба ҳамин одам мақсад роҳӣ мекунам. мана ин чандин бор шуд бародаро роҳӣ кардан, соқу саломат рафт расид. иншоалло ин одам гуфта монем ҳар ҳафта иншоалло рафта омада истодаанд. як моҳ ба қариб 3 бор 4 бор рафта истодаанд. барои чӣ ки борашон ҳама боварӣ ба ки ҳастанд, борашон тез ҷамъ мешавад, на ин ки ранги фураҳо 1 моҳ 2 моҳ жидат кунед. боратона додед, ин ҳафта додед, ҳафти оянд мумкин ахири ҳафта ба гиран раванд. бародари азиз, ман бо даруни мошину пеши мошина сёмка мекунам. обязательно занг занед, номерои Акои Исроил дар зер навор мешавад. мана бародари азиз, шумо низ метавонед мана ванна роҳӣ кунед, тамоми чизҳои лозима барои зиндагӣ, аробаю тамоми чиз, мана қандатон назанед тоҷико, ана ин гапи дигар, тамоми чизҳои лозимот роҳӣ карда истодан. мана сӯмкаҳо, весияшон ҳай, чӣ хеле ки гуфтем, тамоми районҳои Екатеринбург мошини худашон ки рафта боратона мегиранд. боратон иншоалло агар зиёд бошад, мисол 1 тонна кило зиёд бошад, бо аз номи канали мо гап занед, обязательно скидка мешавад. ҳамватанои азиз, мана мошини бародарамо дидедан, чӣ хел мошин. Акои Исроил, интизори занги шумо бародари азиз. занг занед, аз номи канали фикри шумо гап занед, иншоалло скидка хоҳам кард. боқӣ дар амони Алло бошед. бачаҳо равған бор кардасем. Тоҷикистон ба пеш худо хоҳад иншоалло. талишко холӣ шуд. Тоҷикистон ба пеш.
زمین با بالا مانا برادرای عزیز شما نیز میتونید مانا واننا روی کنید تمامی چیزهای لازمه برای زندگی عربه و تمامی چیز مانا قندتون از این تاجیکو مانا این گپی دیگر تمامی چیزهای لازمه روی کرده شدن مانا سومکه ها ویسیشون های خیلی که گفتم تمامی رایون های اکاترینبورگ ماشین خودشون که رفته بارتون میگیرن بارتون انشالله اگر زیاد باشد مثال 1 تن کیلو زیاد باشد با از نام کانال ما گپ زنید ابیزات این سکیتکه میشه برادر عزیز من ماشین انشالله برادر عزیز کسایی که روان کردنی هستید نمرات در زیر نوار میشود زنگ زنید